ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои наву нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед марамат сурат маълумот шавад дар WhatsApp имои экран буда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Бохтар, аз территорияи Файзобод ва территорияи Фархор ва аз дигар территориям ҳаст. ва инчунин квартираҳои фурӯша бо нархҳои арзон аз Душанбе ва аз дигар ҷо ҳаст. нархҳои хонаҳои тайёр бениҳоят арзон аст. бадон ки баҳри шумо омода кардем. хоб агар шумо дар охир реклама бошад маромад рӯй кунем, мо рекламада мегузорем ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 163 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. Ина бачаҳо гираниса машта аз ин ки гузашта омад. Ина бачаҳо ака чӣ хел гузашта омада ай граниса 100% акад ин ҳами хели бекам ин ҳами акай баро дачума чимоай мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра. ин ҳамо мақсад ягон камти набуд 100% мошин камфорт нестара баъда мем пен нестай мошин граниса рав бошед кадомет ки документ надорӣ бе документ ҳам документдоршам гузашта рафтестай эҳтиёт кунед ҳамон мен меқапатона тафтиш накарда он пул пеша мегзарем мебед. ина ака ина 5 кас бе документ буд. документ набуд 100% айра ҳам хела ин ҳамин мошин ака дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания яка Ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ё ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка Ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонам. албатта нависед бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар кӯчаи Садидини Айнӣ 41. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки хонаи дуэтажа сабадор ки проекти манзилитам дора метавонед ки дуюм ошона ҳамаша кунед. об ва свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. боз подвал дорад. дӯстони азиз, ремонтҳои заманавия хона почти бо ҳамаи чизи чорааш ки қариб фурӯхта мешавад. дар хона парда, қулин ва кондитсионер, хоб парда, шкаф, холодильник ҳамаш якҷоя. дӯстони азиз, хай бо иша маслиҳат мекунем. кухни калидор ҳамаш бо ремонтҳои замонави тамин аст ки боз мансарам дорад. дӯстони азиз, полни хона ремонтҳои беҳтарин ҷошам ҷои беҳтаринае. наздикиш дар мақсад мағоза, масҷид ва дигар чизҳои лозимӣ ҳастай. хонаи проектҳои дуошона мансар дорад. дастрошна мегӯяд бемор дорам бениҳоят сум дар кор аст. нархи хона арзон аст ки 350 000 сомонӣ аст ки бо ягон сум муомила мекунам. хона бениҳоят расходи калон карда ва бисёр маҳсулотҳо аз территорияи Москва ва аз территорияи мақсад ки маҳсулотҳои босифат хонаро омода кардагианд. сифати хона мегӯяд беҳтарин бо бисёр чиҳоша метиҳем. 350 нархай бо муомила мекунанд. якумаш рақамҳои билайни Тоҷикистон ахираш 22 кор мекунад ва дуюмаш номери расмӣ аст. инашам кор мекунад. инашда WhatsApp пайваст дорад. азиз, шахсоне ки мехаред дар ҳамин рақамҳо нависем бо ба шумо муомила ва савдо мекунанд. бениҳоят мегӯяд мақсад ки зарор ҳастем ба ҳамин хотир арзон фурӯхтесем. документҳошам 100% ноҳияи Ёвон кӯчаи Садидини Айнӣ
хуб айни 41. хайна бо як бор дигар тамос гирем бо ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд савдо дорад. мегзарем ба дим хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ ки аз территорияи Файзобод. дӯстони азиз хонара нагуфтанд ки чанд сотиқ замин дора, хайхтон аниқ карда мегирем. се дар хона кардагӣ аст ки хонаи навсох гедаш бо сетка маҳкам аст, об светчам аст, фақат кришаи хона нопӯшонда, дигар ҳамаш мақсад ки проектош кардагӣ тайёр аст. се дар хона ҳаммом ва ҳоҷатхона ҳаст. документошам ҳаста мега ва обшам оварда ки об овардестан мега, яъне ки уже пулуш спурдагӣ аст ва пули об свет ҳамаш, яъне ки дӯстони азиз ҳамаш спурдагӣ аст. бо 20 дига мега дарахтои навниҳолам шундагӣ аст. дӯстони азиз болои балниса, яъне ки Файзобод 80 метр ай район дуртар аст. ҳамин аз район 80 метр ба ҳамин хонара ҷош мега бениҳоят ҷои хуб аст. нархша мега бениҳоят арзон мебошад, мега срочно пул дар кора 75,000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои россияи соҳибшона ки 24 соат кор мекунад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, не ки фақат одамони харидори аниқ мега занг зананд. дӯстони азиз чанд сотиқша нагуфта, не ки хай бо худтон занг зада пурсе, намедонам мумкин 5 сотиқа 6 сотиқа 7 сотиқа иша аниқ карда мегирем, барои ҳамин моддар нагуфтам. боз як кам аз дига санг калон хеле чизам дорад. нархи 75 та муомила дорад. маърамат албатта занг занем ва бештар маълумот чакирем, бо савдо дорад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, хона мега дар Мирзобекда. хоб 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дӯстони азиз главни мега об ва свет мега 24 соат ҳаст. ҷошҷои беҳтарина мегад аз хона мегад 50 метр усу мега масҷидай мактаба мега, ҳамагӣ 50 метр усу мактаб масҷидай. хона хай соза ремонтош тайёр аст. бо чойлоби ангур 32 дора, хай 6 дар хона 3 сотиқ замин аст. дастсрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 370,000 сомонӣ ки боз савдо дорад. 370 шахсоне ки мехара омада бина мега муомила мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони тоҷикистони соҳибшон аст ки метавонем ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гирем. шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои аввале ки дар видео мондаги будам дар роҳӣ кунем, мо рекламаш мегузорем. фақат хоҳиш барои шумо ки мақсад барои меҳнатои мо як лайкира фаромӯш накунед, гузорем ва агар имконат бошад навори моро дар WhatsApp имотон палисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон аз территорияи Фархор. хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар тарафҳои заправкаҳои тор пушти стадиони Минида. ноҳияи Фархор, заправкаҳои тор пушти стадиончаи Мини дуюм. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта кухнӣ, як баня, ремонтош замонавия ва бештар маълумотоша метиҳам ба телефон. ва дӯстон азиз инчунин калидор, ошхона, баня, чойлоби ангур, гулҳо ва якчанд намуд дарахтона дорад. 4 дар хона тайёр кардагӣ боз ғайраи баня кухнӣ алделни аст. ҷош мега ҷои беҳтарин срочно пул дар кора бо нархи арзон мефурӯшанд. нархи хона мега 235,000 сомонӣ аст ки бо хай шахсоне ки мехарен як бор дига маълумотҳои пурра аниқша аз соҳибашон мегирен. хона хай нархш арзон бо термис ҳама чизоша ремонтош замонави аст. дӯстони азиз беҳтарш аз ҳама шахсоне ки аз Фархор мехарен як бор ҳамин рақамҳо мегафонда занг занед, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. агар ҳамин нархш мақсад ки правил набоша, хона бениҳоят арзон, барое ки ин нарха соҳибшон чун ҳамин хел гуфтиянд, албатта занг занед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино, пеши налог ва пештара номуш пеши мошинбозор тарафи Гипразем. шаҳри Душанбе, Гипразем, пеши мошинбозор, райони Сино дохил пеши налогда. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 50 квадрати метр. ремонтош ремонтҳои замонави новостройка дома ки уже ҳама одамҳо зиндагӣ доранд, бо об свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, термос ва бениҳоят сифати худкатӣ, мақсад бе сифати хубкатӣ ремонт кардагӣ аст. хоб дастсрочно мегад квартира фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ ки
бо муомила дорад. Шахсоне ки аз территорияи райони Сино, Гипразе мақсад ки квартира харки бошен бен ёд нархш арзона ва дар дуюм ошуна. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона маромат тамос гирифта бештар маълумота гирем. агар шумо давомхари квартираҳои фурӯшия мақсад квартираи заминаи мошина чизе ки боша ванем хероӣ кунед мо рекламада мегузорем. навора то охираш тамошо кунед ва лайкора гузорем фаромӯш насозем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар совхози Файзалӣ. ҳамагӣ мега аз хона то ҳамин донишгоҳи мақсад энергетикира мегад 600 метр роҳ ҳастае. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардаги аз Сайбадрон ки хона шкатор монтаж тагш стяжка кардаги тайёр астае. ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ва дигар чош ҳастае. об свечам ҳаст. хоб 500 метр мегад мақсад ки ба роҳи калона ва яъне ки территорияи светофори совхози Файзалӣ 500 метр иса документҳои хона мегад 100% ба номтон када метиҳанд. хоб дастфирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки боз муомила дорад. шахсоне ки аз территорияи Бохтар мақсад аз территорияи совхози Файзалӣ хонахар ки бошад маромат рақамошон аст вавилон кор мекунад бо нашод сумуш арзон мекарданд. метавонед ки бештар маълумотҳои аниқша аз соҳибашон гирем. дек до хонаамаш ва дар тезаҳош часпондагӣ тайёра фақат як рангу бор мондае. маромататон азиз метавонед ки харидоро занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аз дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар территорияи политехникум райони Сино пеши колазавод брадрон. инҷа вақташда мегад мақсад ки обшижит буд мегад не ки ҳожи уже поли худ шахсӣ кардаги не ки уже ҳама шахсӣ астае мақсад ки квартираҳои фурӯшӣ аз соҳибошон. духонага астае ки дар сеюм ошуна қарор дорад 45 квадрати метре бо об свет амин астае. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон азиз ва рӯпарои заводи обши кола мегад соҳибош. соли 2006 мегад исо мегад уже ҳама шахсӣ шудаги астае бо хай шахсоне ки мехара бо маълумотҳои бештарша мегзарем. пеши ҳамин квартира ки мегад ҳама намуд маршрут автобус ва троллейбус дигар чизо мегзаранд. лобои тараф самт маршрут дорад. нарша мегад 160 мегем бо савдо мешавад ва рақамоша рақамҳои мегафон. шахсоне ки мехарид маромат занг занед. тун азиз 260 савдо дорад. маромат тамос гирем ва лайкотонро фаромӯш накунед. аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ягон чӣ ки лозим бошад дар таги видео мо нависед. мо дар видеои оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои южнида тарафҳои маҳаллаи Шодиён. ҳамин хел маълумото. 1 сотиқ замин масоҳат астае ки 3 дар хона кардаги тайёр астае ки як ҳоҷатхона як баня як такухни гирдаш маҳкам хай ҳавлиш майда яъне ки хай хонаҳош 3 дар хона бо кухни ҳоҷатхона ванна ҳастае. тарафи южни хоб маҳаллаи Шодиёна. нархи хона мега 240,000 сомонӣ астае бо конкретна савдо мешавад ва шахсоне ки мехаранд мега занг зана маълумотҳои бештарша фаҳмонда метиҳанд. дар наздикиш ҳама чизои лозимӣ ҳаст. дӯстон азиз мехаред маромат занг занед. фақат ба хотири меҳнатҳои мо шумо я лайкира занед фаромӯш накунед ва аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим астае дар таги видеои мо нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар территорияи ноҳияи Вахш. хоб тарафи Вахш мегад ҷамоати 20 солагӣ деҳаи Бустонқалъа яъне ки лаби роҳи Калонда. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардаги тайёрае ки дар тезаҳо часпондагӣ ва дарахтони меваҳад тут пут ва хазига шебин камаз амхи чио обсветчам ҳастае. ҳамаш мега 100% мега обсвет мушкилӣ надорад. ноҳияи Вахш ҷамоати 20 солагӣ деҳаи Бустон лави роҳи Калонда. нархаш мега 75000 сомонӣ астае бадрон ки бо хайхтон зада мезанг мезанем бо қачон муомила мекунем. то қасуми холӣ ва шахсони мехаридагӣ занг зананд. якумаш мегафон Тоҷикистон агар кор кунад ва дуюмаш рақамҳои Россия. беҳуда мегад нороҳат накунад чунки одамони коргаранд фақат харидор. 75 бисёр не ягон сум муомила мекунад. аз райони Вахш хела бадрон болотар аст, хела дуртар аст. хай шахсоне ки мехарем бо занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. аз куҷое ки хона замин квартира чизе ки мехарен дар таги видео пурра карда нависед. мо дар видеои оянда ҳама гуфтагитона ҷудо карда пешкаш шумо мекунем.
این بود نوار این بود تا ویدیو